Ассалому алайкум мухлисони канали мошини фурӯшӣ, бо шумо ҳастам ранги ҳар вақт дар Рамазон аз ҳамин канал. Бо диққаттар видео наворо то охирш тамошо мекунем. Дар ҳафти навор бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие, ки дар Тоҷикистон мебошад. Мошинҳо аз ВАЗ 21099 саршудагӣ то Шкода, ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ будем, дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд ва курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 150 сомонӣ. Ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шавед, дар видеои мо лайкро бигузорам. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие, ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Бо диққаттар видео наворо то охирш тамошо мекунед. Якум мошини фурӯшии мо мебошад Шкода Октава, ки соли барои 2006 мебошад. Дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1,6, коробка передач механика. Нархи мошин 47 000 сомонӣ, ба рубл бигардонем 312 000 рубл мешавад, ки ранги мошин саф сиёҳ аст, кузаш седан. Мошина гуфтае, ки ҳама ҷош 100%, ягон расход надорад, старт стоп дорад, ҳуҷҷатош яксола мебошад. Обогрев сидений, срочно сум дар кор шуда, барои ҳамин қадар мефурӯшанд. Боз арзонам мешавад, агар харидорӣ аниқ бошад. Рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурро дарёфт кунед. Ва мо мегзарем ба дигар мошинии фурӯшӣ. Дуюм мошини фурӯшии мо мебошади Toyota Mark 10, ки соли барои 6996 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 2,0 литра, коробка передач автоматика. Нархи мошин 27 000 сомонӣ, ба рубл бигардонем 179 000 рубл мешавад, ки ранги мошин сафед аст, кузаш седан. Мошина чӣ хеле ки мебинед, тоза ака, ҳама ҷоша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад. Ва харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. Сеюм мошини фурӯшии мо мебошади BMW Тройка, ки соли барои 6993 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1,8 мебошад, коробка передачи механика. Нархи мошин 24 000 сомонӣ, ба рубл бигардонем 159 000 рубл мешавад. Ранги мошин серебристый, кузаш седан. Мошина гуфтаанд, ки ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад, моторш нав кардагия, ходовой ш нава. Агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. Чорум мошини фурӯшии мо мебошади Hyundai Starex, соли барои 2000 сола, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Сӯзишвори гази холия, объём мотораш 3,0 литра, коробка передач механика. Нархи мошин 36 000 сомонӣ, ба рубл бигардонем 239 000 рубл мешавад. Мошина гуфтаанд, ки ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад. Агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. Ва мо мегзарем ба дигар мошинии фурӯшие, ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Бо диққаттар видеонаворо то охириш тамошо мекунем. Панҷум мошини фурӯшии мо мебошади ВАЗ 21099, соли барои 2003 мебошад. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1,6, коробка передач механика. Нархи мошин 17 000 сомонӣ, ба рубл бигардонем 113 000 рубл мешавад, ки ранги мошин серебристый, кузаш седан. Мошина гуфтаанд, ки ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад ва тонировка ш тамом шудагиаст, срок ш. Агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. Шашум мошини фурӯшии мо мебошади Daewoo Leganza, соли барои 1998, дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Сӯзишвориш бензин газ мебошад. Объём мотораш 1,8, коробка передач механика. Нархи мошин 13 000 сомонӣ, ба рубл бигардонем, 86 000 рубл мешавад. Мошина гуфтаанд, ки ҳама ҷош 100%, мотораш 1,8 простой мебошад, 8 клапанам мебошад ва кондитсионераш 100% кор мекунад. Сабаби фурӯхтанашон сум дар кор шуда, барои ҳамин қадар мефурӯшандша. Агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. Ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. Ҳафтум мошини фурӯшии мо мебошади Дайво Матиза, соли барои 6999, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 0,8, коробка передач механика. Нархи мошин 20 000 сомонӣ, ба рубл бигардонед, 133 000 рубл мешавад. Агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. Ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шавед, дар видеои мо лайкро бигзорам. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие, ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Бо диққаттар видеонаворо то охирш тамошо мекунем. Ҳаштум мошини фурӯшии мо мебошади Opel Zafira, ки соли барои 2001, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ваҳдат. Сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 1,6, коробка передач механика. Нархи мошин 43 000 сомония, ба рубл бигардонем, 286 000 рубл мешавад. Мошина гуфтаанд, ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, гази Евро 4 дорад, аккумулятори нав, мотораш 100%, баллонош 80%, ходовоиш 75%, ва илтимос кардагианд, ки харидори аниқ занг занад. Агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. Нуҳум мошини фурӯшии мо мебошади Дайво Эспера, ки соли барои 6997, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Конибодом. Сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1,8, коробка передач механика. Нархи мошин 20 000 сомонӣ, ба рубл бигардонем, 133 000 рубл мешавад. Ранги мошин сирх аст, кузоваш седан. Мошина гуфтаанд, ки ҳама ҷош 100%, баллонош нав кардагӣ. Агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. Даҳум мошини фурӯшии мо мебошади Дайво Ласета, соли барои 2011, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 1,6, коробка передач механика. Нархи мошин 35 000 сомония, ба рубл бигардонед, 232 000 рубл мешавад, ки ранги мошин сафед аст, кузоваш седан. Мошина гуфтаанд, ки ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, гази Евро 4 дорад. Агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11-ум мошини фурӯшии мо мебошади Toyota Chaser, ки соли барои 6997, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Исфара. Сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 0 литра, коробка передач автоматика. Нархи мошин 30 000 сомония, ба рубл бигардонед, 199 000 рубл мешавад, ки ранги мошин сафед аст, кузоваш седан. Мошина гуфтаанд, ки ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад, савдо дар дори капот мешавад. Агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12-ум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Dutia, ки соли барои 6996, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Сӯзишвори бензин газ, объём мотораш 1,6, коробка передач механика. Нархи мошин 22 000 сомония, ба рубл бигардонед, 146 000 рубл мешавад. Ранги мошин сабз аст, кузоваш седан. Мошина гуфтаанд, ки мотораш 1.6 простой мебошад, 4 баллони нав дорад, краскаш соза, задагӣ пусиягӣ надорад. Ҳуҷҷатош ҳуҷҷат дорад, мотораш масла намехӯрад. Ягон некси 10 000 бошад, алишиам аст бо болои сумбата гуфтагӣ. Агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13-ҳум мошини фурӯшии мо бошад Опел хэтчбек, ки соли барои 1994, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Сӯзишвориш бензини холия, объём мотораш 1.4, коробка передач механика. Нархи мошин 22 000 сомонӣ, ба рубл багардонем, 146 000 рубл мешавад. Мошина гуфтаанд, ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, баллонош нава, краскаш царапина надорад ва дарунаш тоза, аккумуляторш навай. Агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. Ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. 14-ҳум мошини фурӯшии мо мебошад Мазда 6, соли барои 2005, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 1.8, коробка передач автоматика. Нархи мошин 35 000 сомонӣ, ба рубл багардонем, 232 000 рубл мешавад, ки ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан. Мошина гуфта дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад. Агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. Дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад дар ҳамин ҷо. Хайр, то видеои дигар, сарбаланду хонаобод бошед. Дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.